даҳҳо саҳифаҳо дар Инстаграм ва Фейсбук наворҳоеро, ки дар он гӯё шаҳрвандони Тоҷикистон аз ҳамкорӣ бо онҳо маблағ ба даст оварданд, нашр карда, мардумро ба доми фиреби худ мекашанд. барои боварии мардумро ба даст овардан аз чеҳраҳои шахсиятҳои машҳур, сарватманд, рӯҳониён ва наттоқони барномаҳои телевизионӣ истифода мебаранд. Я лично даю слово во имя Аллаха, что этот телеграм-канал помогает обычным и честным людям. Вы можете им доверять. Канал с государственной лицензией и одобрением от старейшин. Переходите, делайте вложения и подпишитесь. ахиран бо исми Гулнара гурӯҳе дар Телеграм фаъол гардидааст, ки аксаран тоҷикистониёнро ҷалб кардан мехоҳад. барои эътимоди онҳоро ба даст овардан дар саҳифаҳои худ акси хонаи Каъба ва навиштаҷоти динӣ гузошта, бо либосҳои исломӣ навор пахш мекунад. пас аз суҳбат ва ба боварии корбар даромадан, рақами карти худро, ки аз ҷониби яке аз бонкҳои Узбекистон дода шудааст, фиристода, ваъда медиҳад, ки давоми 3-4 соат маблағи интиқолдодаи ӯро 6-7 баробар афзун карда бармегардонад. аммо баъди гирифтани маблағ корбарро ба рӯйхати сиёҳ мегузорад ва бо ӯ тамосро қатъ мекунад. усули дигари қаллобӣ дар интернет сӯистифода аз номи ширкатҳои тиҷоративу хизматрасонист. аз номи ширкати мобилии Тсел эълоне нашр шудааст, ки гӯё мукофоти пулӣ медиҳад. ширкати Тсел низ тариқи саҳифаҳои расмии хеш аз афзоиши ҳолатҳои қаллобӣ ва сӯистифода аз номи ин ширкат хабар медиҳад. бонкҳои кишвар содиршавии ҷиноятҳои қаллобӣ бо роҳи тасарруфи маблағҳои пулӣ аз кортҳои бонкиро тасдиқ мекунанд. дар шабакаи иҷтимоӣ як эълони фиребгарон чарх мезанад, ки ин навбат онҳо номи Алифбонк ва номи ҳаммуассисаш Абдулло Қурбоновро истифода кардаанд. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон сабаби афзоиши ин ҳолатҳоро истифодаи нодуруст ва ба шахсони ношинос пешниҳод намудани мушаххасоти корти бонкӣ мегӯяд.